Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Умедворам ки консерти хонобод ҳастем. Дӯстони азиз, мо банкомат омадем, пулора снимат кардам. Чиқадр гуфта гузаштам. Пулои Фаберлика гузарондагӣ будам. Нози мо снимат мекунем ҳамаша. Понюхала деньги. Чем был? Чем я к нему Як бурда чанд сум айта? То чанд сум? Автоконцерт. О, бача, худ значит мо 10-11 бор снимат мекунем. дӯстони азиз, ширкати Фаберлик ягон ҷои фандафиребаш нестай. Ма имрӯз худоро шукрона мекунам, шукронаи Аллоҳа мекунам, ки ба ҳам хел маошҳои баланд расидистем, сатҳи зиндагимона мо хубтару беҳтар кардистем. Бисёр ҳам бениҳоят кори хубе бовар кунем. Агар шумо ҳам хоҳиши кор кардан дошта бошен, шумо ҳам хоҳиш дошта бошен ки ба орзуҳои дилтон бирасен, шумо ҳам хоҳем ки аз ягон чиз танқисӣ накашен, ба ягон кас муҳтоҷ набошен, марҳамат метавонем ки бо мо ҳамкорӣ кунед. Ма борҳо дар видеоҳо мегӯм, боз ҳам такрор мекунам ки и кори Фаберлик аз ҷониби Худованд барои мо занҳора, барои занҳое ки аз хона баромада наметавонанд, барои занҳое ки кӯдакони хурдсол доранд, дар хона нишастан худ пулои нағз ба даст меоранд. Мехоҳем пулои Фаберлика снимат кардистем. Худо ба шукр. Духтарако кадоме ки мехоҳем Фаберлика кор кардан, биёин иққати мо кор кунем, дар рақамҳои болои экран занг бизанед. Оликои бисёр ҳам хушрӯ метаҳанд, бонусҳои баланд, ҳаракат кардан дар кор. Пул дар Фаберлик ҳаст, камтар ҳаракат кунӣ, соҳиби ҳамаи чӣ мешавӣ, соҳиби пулои калон. О, духтарони азиз. Оли мо ҳисоб шо накардем. Оли ҳисоб шо накардем, оли на обровар 10 долларов. И на достони азиз пулои Фаберлика гирифтем. Ой, так жарко стало. И на достони азиз гирифтем пулои Фаберлика. Хай намегем чамкай. Агар ҳисоб кунен, ай видео ҳисоб кунен. Ина. Достони азиз. 100,000. 100,000. духтаро дар рақамҳои дар болои экран будагӣ дар ватсапи ман нависен, занг занен. Кора айнул ба шумо иншоалло ки меомӯзонам, ҳамаи чиро Ина мефаҳмонам. достони азиз. Ина достони азиз. Корда будоед? Корда подроен. Шумои итари пули соз мегирен. Ина достони азиз.